از وعده های خامکی دل ماندیم دل ماندیم یادی چراغ میکنم یار سراغ میکنم روشن دلا از تاریکی دل ماندیم دل ماندیم روشن دلا از تاریکی دل ماندیم دل ماندیم اهلی فهم و فن والا همه زاغ و زغن از عاقلی و زیرکی دل ماندیم دل ماندیم سالارها به همتن ارزانها هم قیمتن از پیر و هم از پیرکی دل ماندیم دل ماندیم از پیر و هم از پیرکی دل ماندیم دل ماندیم هم رشگی آخر کجاست هم پیشگی گمنام چراست از ظلمی به ایامکی دل ماندیم دل ماندیم آینده ها را نیک بین فرهاد نیکی را گزین از نقشه های دامکی دل ماندیم دل ماندیم از نقشه های دامکی دل ماندیم دل ماندیم از دوستان نامکی دل ماندیم دل ماندیم از وعده های خامکی دل ماندیم دل ماندیم دل ماندیم دل ماندیم دل ماندیم دل ماندیم. سلامت باشید. بسیار سپاس میگوییم به شما و عزیزان دل. برنامه فضا است روشنی بخش خاندان شما. یک درود گرم شامگاهی نثارتان. امیدوار هستیم که خوب و با عزت و تنصیحت باشید هموطنان بسیار هم عزتمند. چون همیشگی ما نیز در برنامه مهمان داریم عزیزان و مهمان برنامه ما هستند هنرمند مشهور و آوازدار ارکین آدینایف با دسته هنریشان که خیر مقدم میگویم شما. حضور دارند در کنار من شاعر آذری عارف که شما را هم خیر مقدم میگویم. تشکر که به برنامه فضا آمدید. فرصتی است که به مخلصان و به هموطنان عزیز سلام و پیغام و پیام احترام خویش را برسانید. مرحمت، خواهش میکنم. از شما شروع میکنیم. سپاسگزارم. با مصرع شعری آغاز میکنم. گفتنی هستم که ای دوست کجایی به هم آییم، بیگانه مشو که آشناییم، درهای محبت و وفا را با مهر بر روی هم کشاییم. یک لحظه شمار فرصت عمر، دانی که چگونه بی‌بهاییم، در بزم سخنسرای قسمت افتاده ز پای تا سراییم. آواز شکایت از نیستان بشنیده حکایت نماییم، پرواز بلند وحدت آموز با بال کشاده و سماییم. در انجمن وطن سرایان меҳри дили дӯстон физоем. Мақсуди дили суханваро зар, дарди дили хешро давоем. Худо кунад ки ҳамавақт дарди дили хеш ба дарди дили ёру дӯстон, дарди дили мардуми шарифи Тоҷикистон ба ҳамавақт даво бошем, доим бо ҳам бошем. Саломат бошед. Марҳамат Эркин Одинаев, шумо ҳам як саломи гарм бигӯед. Салому дуруд ба ҳамаи ҳамватанони азиз. Мо ҳаракат мекунем ки чӣ оҳангҳои нав, чӣ сурудҳои нав ки бошад, танҳо барои шумо пешниҳод кунем. Дар мавриди фаъолияти эҷодитон ҳарф бизанед ки чӣ гуна тавонистед ки хеле ба зудӣ дар майдони ҳунар ном пайдо кунед, чӣ гуна тавонистед ки дар ин майдони воқеан ҳам пур аз заҳмат ва пур аз кашмакашҳо таронаҳои хуб эҷод кунед? Ростӣ мо хеле ҳаракат кардем ки фақат ғазал, сурудҳои ба маънии хонем ки фақат ба гӯши халқ ҷо шавад. Ҳаракат кардам чизи баланд хонам барои дӯст, барои падар, барои модар, барои ватани азизамон. Хуб, чӣ мебахшад вақте ки як таронаи хуб месарояд аввал ба худи ҳунарманд? Ростӣ аввал ман ҳамин китобро мегирам, варақ мегардонам, он чизе ки дар худам маъқул шуд, аввал як бор мехонам, бо мусиқӣ мехонам, мебинам ки худам ба маъқул, боз шоиро ҳастанд, устодо ҳастанд, як бор пешона мегузарам, мегӯям ки устод, ман ҳамин чиза ман оҳанг мондан як бор гӯш кунед, бинед агар маъқул бошад, як бор бехудам гӯш мекунам, мегӯям беш иҷозат ки гирифтам, хондан мегирам. Хуб, аз устодон сухан кардед, бо кӣ ҳамкорӣ доред ва бештар дуои киро дар ин самт, дар ин ҷода гирифтед? Дар ҷодаи санъат бовар кунед, дуои тамоми пираи кора ман гирифтагӣ ҳастам, дуои устод Ҷӯрабек Муродов, дуои устод Раҳмати Зафар Нозимов, аз ҳамашон рости гап дуо гирифтагӣ ҳастам. Бале. Хуб, бо оҳангсозон бо кӣ ҳамкорӣ доред? Чӣ гуна як таронаро рӯи кор меоред? Аз машаққатҳошон ҳарф бизанед. Бо оҳангсозҳо ростӣ сару кор надорам. Худатон оҳанг месозед? Оҳангро худамон месозем. Қати Фахриддин қати кор мекунем, Мухторҷон қати кор мекунем, Бахтиёри Бегиҷон қати, Ҳасан Ҳусейнҷон қати, ҳамин кор мекунем. Ягон чи маъқул шуд, фикри Фахриддин ҳам мегирем, мисол фикри Бахтиёрҷон ҳам мегирем, фикри ҳамин фикри ҳамдигарро мо қати кор мекунем. Яъне ки бо дастаи ҳунарӣ бештар ҳамкорӣ доред дар мавриди оҳанг сохта? Бале. Як таронаро чанд рӯз омода месозед? Чӣ қадар ки худ ҳозир дидед, як тароне мисол ҳозир 2 минут 3 минут ба оҳанг мондаем аз они устода. Бисёр хуб. Алҳол як таронае ки аз китоби Меҳрборон. Бале. Бале, бисёр хуб. Хуб, сипос мегӯем ба шумо. Устод Озари Ориф, шумо ҳам аз фаъолиятатон ҳарф бизанед ки чӣ гуна аст ва имрӯз хушбахтона ба барномаи мо як маҷмӯаи нав овардед бо номи Меҳрборон. Хуб, аз кору аз эҷод камакак қисса кунед. Хушбахтона ман ки худ устоди донишгоҳи омӯзгорӣ ҳастам, солиёни зиёд дар донишгоҳи омӯзгорӣ фаъолият намудам, солиёни зиёд дар донишкадаи санъат, муддати зиёде ҳамчун ба ҳайси директори мактаби мусиқӣ ҳам кор кардам. Хушбахтона дар муддати чанд соли фаъолияти корим 3 маҷмӯаи шеърҳо бо номи Меҳрпайванд, Дурахши меҳр ва хушбахтона ман ин Меҳрборон ба тозагӣ эҷод шуд. Худо кунад ки ҳаёт ҳамавақт пур аз меҳру шодӣ бошад. Бале, бале. Барои инсон, барои ҳар як фарде ки дар ҷомеа дар ҳаёт ҳаст, ҳамавақт меҳр, саршори меҳру муҳаббат бошад. Манам хоҳони он ҳастам ки ҳамавақт мо доимо бо чашми меҳр ба ҳам нигарем. Бале, бисёр хуб. Ва чӣ водор сохт ки ҳар се маҷмӯаро гумонам ки бо як ибора фақат рангин номгузорӣ кард? Меҳрборон, Меҳрпайванд, хуб, Дурахши меҳр. Ҳама он чизе ки дар дил пайдо мешавад, сарчашмааш меҳр аст. Бале. Ва ҳамин ман кӯшиш кардам ки маҷмӯаам бо номи сароғозашон бо номи меҳр эҷод кунам. Яъне он донаҳои меҳре ки рӯи авроқи сафед ба кор овардед, албатта хуб бо меҳрубонӣ аст, бо меҳр аст, бо муҳаббат аст ки ҳамагиро Меҳрборон ном кардед. Бале, бале. شدم زارت بدی دارد بیا یک بار پدر جانم ندیدی روزی خرسندی بیا یک بار پدر جانم شدم زارت بدی دارد بیا یک بار پدر جانم ندیدی راحتی دنیا بیا یک بار پدر جانم پدر جانم نوری چشمانم بیا یک بار پدر جانم پدر جانم نوری چشمانم کجا رفتی پدر جانم جدا گشتی زی فرزندان زی خویش و یار و پیوندان جدا گشتی زی فرزندان زی خویش و یار و پیوندان تو خون کردی دلی مایان بیا یک بار پدر جانم پدر جانم نوری چشمانم بیا یک بار پدر جانم پدر جانم نوری چشمانم کجا رفتی پدر جانم چرا آیم بزرگاهم نمی آیی به پیشوازم چرا آیم بزرگاهم نمی آیی به دیدارم به کی گویم این دردم کجا رفتی پدر جانم به کی گویم این دردم بیا یک بار پدر جانم پدر جانم نوری چشمانم کجا رفتی پدر جانم پدر جانم نوری چشمانم بیا یک بار پدر جانم بیا یک بار پدر جانم. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Эркин Одинаев, мегуфтед ки чӣ гуна идеяи мавзӯи суруд хондан дар васфи падар пайдо шуд, чун кам ҳунармандон дар васфи падар тарона месароянд? Вақто ки дар консерт будем, дар шаҳри Москва барои консерт рафта будем, баъд аз консерт ба як ҷо хеле нишастем, ҳамин оҳанг ҳамонҷо пайдо шуд. Ман бо ҳамроҳи худ асбобро бурдагӣ будам. Баъд ҳамин таронаи падар рости гап ҳамин тасодуфан пайдо шуд ҳамин оҳанг. Боз омадем бо қатъи бачаҳо кор кардем, бисёр чизи хушрӯ барома. Бале. Чун ҳамасола тавре ки мебинем Эркин Одинаев чӣ дар оғози сол, чӣ дар анҷоми сол барои мухлисонаш консертҳо барпо мекунад. Чӣ гуна ҳаст? Имсол ҳаст таронаҳои навин ки пешниҳод бисозед дар консерти нав ба мухлисонатон, ба ҳамватанон? Ҳар 6 март барои мухлисон ман консерти нав пешниҳод мекунам. Насиб бошад консерти зинда монданӣ ҳастем. Ҳамаш зинда мешавад. Зиёда аз 20 таронаҳои нав аст. Бисёр хуб. Хуб, устод Озар Ориф, шумо гуфтед ки дар донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддин Айнӣ фаъолият мекунам. Имрӯз таълим ба насли ҷавон чӣ гуна аст? Имрӯз чӣ гуна мехоҳед ки ҳамчун шоир, ҳамчун омӯзгор, ҳамчун як фарди ҷомеа саҳмгузор бошед дар таълими дурусти насли ҷавон? Китобхонаҳои фароғ пур аз китоб, тариқи шабакаҳои интернетӣ ҳама он мавзӯи, он маводҳое ки ба донишҷӯён зарур аст, ҳамаш бисёр хуб муҳайё кардагиаст. Ба ҳамин хотир хушбахтона як сатҳи олӣ барои донишҷӯён, фақат донишҷӯён кӯшиш кунанд ки нағз хонанд, чунки ояндаи миллат ин донишу савод аст. Бале. Агар донишу савод набошад, мо ояндаи ҳамон давлату миллатро тасаввур карда наметавонем. Бисёр хуб. Насли ҷавон таваҷҷӯҳашон ба шеъру шоирӣ, ба адабиёт имрӯзҳо чӣ гуна шудааст? Имрӯзҳо хушбахтона бисёр нағз, чӣ тавре ки мо дида истодем бо ибтикори пешвои миллат ки озмуни Тоҷикистон ватани азиз ва фуруғи субҳи донои китоб аст. Ин озмунҳо ҷавонону наврасонро ба он равона месозад ки бештар ҷавонони мо омӯзанд, китобхонӣ кунанд, шеър аз ёд кунанд. Хоб, ҳам аз гузаштагон, ҳам шоирони муосири тоҷик бояд бохабар бошанд. Чун мо дар як ватани бисёрам осудаву обод ва сарсабзу хуррам бо номи Тоҷикистони биҳиштосо зиндагӣ мекунем ва умед мебандем ки ҳамеша офтоб болои сари ин миллат дурахшон бошад, Тоҷикистон обод бошад, ҳамеша барои ҳамдигар бо табассум, бо меҳр бингарему бихандем. Ва таъсири ин ҳама зебоиҳо ба эҷоди шумо чӣ гуна аст? Шукрона мекунем ки имрӯз Тоҷикистони соҳибистиқлоли мо тинҷу амну амон аст. Дар Тоҷикистон ободию созандагиҳо бисёр хуб мушоҳида карда мешавад. Инчунин ҳаёту зиндагии мардуми мо рӯз аз рӯз хуб шуда истодааст. Ин ҳамаш хушбахтӣ, ин ҳамаш бурдборӣ, ин ҳамаш бахти миллати тоҷик аст. Асосаш ки тинҷи амонӣ аст. Саломат бошед, ташаккур. Хуб, Эркин Одинаев таронаи севумро месарояд. Ин тарона чӣ ном дорад, чӣ гуна оҳангбандӣ шудааст, моли ки аст? Ин моли Ҷамшеди Маҳкампур аст. Ба гуфти устод чӣ хеле ки шукрона бояд кард гуфтанд, ба ҳамон мазмун ҳамин хел агар ки шуд мехонем. Хуб, азизони дил, пас ҳамеша бояд ки ояти шукрона бар лаб дошта бошем аз ин ҳама зебоиҳо, аз ин ҳама ободиҳо, аз ин ҳама муваффақиятҳое ки болои сари ин миллати соҳибтамаддун аст. Таронаи севум ҳадияи шумо дар шоми зебои зиндагӣ аз барномаи фазо аз минбари телевизиони фарҳангии Сафина. Марҳамат. шикасти зиндагӣ қолаб надорад, шикасти зиндагӣ қолаб надорад, дилафгор хандае бар лаб надорад. Дили ғам дида рӯзу шаб надорад, ки ин дунё кирои гап надорад. Дили ғам дида рӯзу шаб надорад, ки ин дунё кирои гап надорад, ки ин дунё кирои гап надорад. Ба қадри якдигар бояд расем мо, замон зиндаему дастрасем мо. Ба қадри якдигар бояд расем мо, замон зиндаему дастрасем мо. Ҳама дар қалби хок пешу пасе мо, ки ин дунё кирои гап надорад, ки ин дунё кирои гап надорад. Биёед якдигарро дӯст дорем, чаро аз якдигар беэътиборем? Барои якдигар ҷонро супорем, ки ин дунё кирои гап надорад. Барои якдигар ҷонро супорем, ки ин дунё кирои гап надорад. Ало ёрон пушаймонӣ чӣ лозим, ало дӯстон пушаймонӣ чӣ лозим, зи ҳам пайваста дилмонӣ чӣ лозим, пас аз марг марсияхонӣ чӣ лозим, ки ин дунё кирои гам надорад. Пас аз марг марсияхонӣ чӣ лозим, ки ин дунё кирои гам надорад. Ба як мижгон задан мо пир гардем, зи вақти пири мо дилгир гардем, зи ҷони фасли пири сер гардем, ки ин дунё кирои гам надорад. Бихон маҳкам пурӣ аз қисмати шур, бихон аз дарди карру ғурбати кур, ки фардо меравӣ бар дохили гур, ки ин дунё кирои гам надорад, ки ин дунё кирои гам надорад, надорад, надорад. Офарин, бисёр зебо, бисёр баланд мазмун. Ташаккур. Хуб, аз дунёи ҳунар ҳарф занед, ки чӣ дунё аст ва чӣ бахшид барои шумо ва чӣ дарёфтед аз ин дунёи пурталотум, пуршавқ, пур аз энержӣ. Аз барои дунёи ҳунар гӯем, ман аз ҳунари интихобкардаи худам хеле хурсанд ҳастам, пушаймон нестам, чунки ҳунари ман манро ба дурӣҳои дурӣ ҳам бурд, мана ба Душанбе шаҳр овард, ба пойтахт овард, соҳиби ҳама чиз шудам. Ин ҳамаш аз пишти ҳунари худам буд. Пас чӣ гуна бояд қадр кард ҳунарро? Ҳамин устод Ҷӯрабек Муродов мегуфтанд, ки ҳамин саҳна мебуред, саҳна гуфтанд ҷои муқаддас аст. Бояд ки ҳар як ҳунарманд, ҳар як санъаткор бояд ки қадри ҳамин саҳна баромаданаша донад, эҷоди баланд кунад, мусиқиҳои хуб кунад, ки ба дили ҷо шавад. Бисёр хуб. Чӣ тадбирҳои навин доред? Боз чӣ гуна мехоҳед, ки дар эҷодатон рангиниҳо пайдо шавад? Чӣ гуна мехоҳед дар роҳи ҳунаратон навгониҳо бошад, то мухлисонатон, то мардуме ки шуморо гӯш мекунад, мешунавад, ҳаловат бардорад ва аҳсан офарин хонад? Мо ҳозир бо ҳамроҳи бачаҳо кор кардем, бо ҳамроҳи мутрибон кор кардем, ҳаракат кардем, ки як навгоние кунем, ки ҳам бисёриҳо ба ман савол метавонанд: Эркинҷон, ту барои чӣ мисол ушоқи Самарқанда намехонӣ, ягон мақом намехонӣ? Ман мегӯям, ки ростига, вале ман нав омӯхтадаи мақома, ман кӯчаи мақома гузаштагӣ нестам. Ростига бояд ки ҳамин мақома қатъи ҳамин эстрада гуфтем, як синтез карда, хушрӯ карда, ҳамин хеле ният дорем, ки як навгониҳои нав кунем то ҳамин 6 марта. Ин консерт якум бор ба ҳамин иншоалло Тоҷикистон ба Пешниҳод мешавад. Баъд ният дорем, ки мувофиқи талаби мухлисони Ӯзбекистон дар ҳамин Тошкент ба як консерт бо ҳамин барнома дар шаҳри Тошкент ҳамин консертро баргузор кунем. Бисёр хуб, мо барои шумо барору иқболу музаффарият мехоҳем, сиҳатманд бошед. Хуб, устод Озар Ориф, шумо ҳам чанд мисраи дигар бихонед. Хуб, оҳиста оҳиста мо ҳам ба сӯи анҷом рафта истодаем. Хуб, чӣ тавре ки устод Турсунзода фармуданд, агар гӯянд, ки халқи тоҷик табиатан шоир аст, ҳеҷ муболиғае нахоҳем кард. Дар ҳақиқат мардуми шарифи Тоҷикистони мо қариб ҳама сухандону шеъргӯ ҳастанд, чунки шеъру сухан аз ҳамон гаҳворае, ки вақте ки модари тоҷик алла мегӯд, ҳамон гаҳвора оғоз меёбад ва муваффақ шудани ҳар як қаламкаш, ҳар як эҷодкор, ҳар як шоиру нависанда аз он аст, ки кӯшиш кунад, ки эҷодиёти вай фаҳмо бошад, ба дарди мардум, ба дарди мардум хӯрад, дарди мардумро, ва дигар он чӣ ки бисёр содда бошад, ки ба ҳамон забони мардум мувофиқат кунад. Чун мо ба анҷоми барномаи ин шоминаамон расидем, ман бори дигар мутрибон ва овозхон Эркин Одинаев, шоир Озари Орифро ба барномаи «Фазо» хушомадед мегӯям. Хуб, бинандаҳои азиз, ба шумо ҳам мо сипоси гарм мегӯем барои оне, ки барномаи моро тамошо кардед. Ҳамеша хонаатон пур аз гандум бошад, зиндагиатон пур аз рӯшноӣ бошад. Ҳамеша бо ҳамдигар муҳаббату дӯстдориву эҳтиром дошта бошем, зеро ин асоси зиндагӣ аст. Азизон, расидем ба фарҷоми барномаи ин шомина. Ба таманнои оне, ки охирин суҳбат сари ин суфра бо мову бо шумо набошад. Як таронаи дигар дар анҷом Эркин Одинаев месарояд. Сиҳатманд, сарфароз ва хушбахту хушрӯз бимонед. Марҳамат. Дӯстона, ҷониби дарам дардат занад, биё. Беболу пар мепарам, дардат занад, биё. Дӯстона, ҷониби дарам дардат занад, биё. Беболу пар мепарам, дардат занад, биё. Гарду ғубори роҳи ту бо миша баргирам, гарду ғубори роҳи ту бо миша баргирам, дар пеши пот фидо сарам, дардат занад, биё. Дар пеши пот фидо сарам, дардат занад, биё. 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 Сард аз димоғи хотирам бе гармии рухат, аз чеҳра нафас гирам, дардат занад, биё. Эй қиблагоҳ, марди ҳақ, эй зуру бозуям, эй эътимоду боварам, дардат занад, биё. Эй қиблагоҳ, марди ҳақ, эй зуру бозуям, эй эътимоду боварам, дардат занад, биё. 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 кардаи маро. Эй нуру моҳу ахтарам дардат занад биё. Эй хоҳаре ки чеҳрат монанди модарам, эй хоҳаре ки чеҳрат монанди модарам, эй ҳусни рӯи модарам дардат занад биё. Эй ҳусни рӯи модарам дардат занад биё. Дардат занад биё, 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 дардат занад биё. Монда меҳри додарӣ эй ғофили падар, монда меҳри додарӣ эй ғофили падар, мондаем бародарам дардат занад биё, мондаем бародарам дардат занад биё. Кайҳо нишаста интизор пазмони рӯи дӯст, кайҳо нишаста интизор пазмони рӯи дӯст, ҷоме бизан ба соғарам дардат занад биё, ҷоме бизан ба соғарам дардат занад биё, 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 дардат занад биё.